Яке мард буд андар он рӯзгор, зи дашти саворони найзагузор. Гаронмоя ҳам шоҳ ва ҳам некмард, зи тарси ҷаҳондор бо боди сард. Ки Мардос номи гаронмоя буд, ба доду диҳиш бартарин поя буд. Мар ӯро зи дӯшиданӣ чорпой, зи ҳар як ҳазор омадандӣ ба ҷой. Бузу уштуру мешро ҳамчунин, ба дӯшандагон дода буд покдин. Ҳамон гови дӯшо ба фармонбарӣ, ҳамон тозӣ аспон ҳама гавҳарӣ. Ба шир он касеро ки будӣ ниёз, бадон хоста даст бурдӣ фароз. Писар буд мар он покдинро яке, каш аз меҳр баҳра набуд андаке. Ҷаҳонҷӯйро ном Заҳҳок буд, далеру сабуксору нопок буд. Куҷо бевараспаш ҳаме хонданд, чунин ном бар паҳлавӣ ронданд. Куҷо бевар аз паҳлавонӣ шумор, бувад дар забони дарӣ 10,000. Аз аспони тозӣ ба заррин ситом, варо буд бевар ки бурданд ном. Шабу рӯз будӣ ду баҳра базин, зи роҳи бузургӣ на аз роҳи кин. Чунон буд ки Иблис рӯзе пагоҳ, биёмад басони яке некхоҳ. Дили меҳтар аз роҳи некӣ бибурд, ҷавон гӯш гуфтори ӯро супурд. Ҳамоно хуш омадш гуфтори ӯй, набуд огаҳ аз зишт кирдори ӯй. Бадӯ дод ҳушу дилу ҷони пок, бароганд бар тораки хеш хок. Чу Иблис дид ки ӯ дил ба бод, барафканд аз он гашт бисёр шод. Фаровон сухан гуфт зебову нағз, ҷавонро зи дониш тиҳӣ буд мағз. Ҳаме гуфт дорам суханҳо басе, ки онро ҷуз аз ман надонад касе. Ҷавон гуфт баргӯю чандин мапой, биомӯз моро ту эй некрой. Бадӯ гуфт паймонт хоҳам нахуст, пас он гаҳ сухан баркушоям дуруст. Ҷавон некдил гашту фармонш кард, чунон чун бифармуд савганд хӯрд. Ки рози ту бо кас нагӯям зибун, зи ту бишнавам ҳарчи гӯйӣ сухун. Бадӯ гуфт ҷуз ту касе кат худой, чӣ бояд ҳаме бо ту андар сарой? Чӣ бояд падар каш писар чун ту буд, яке пандат аз ман бибояд шунуд. Замона бадин хоҷаи солхвард, ҳаме дер монад ту андар навард. Бигир ин сари моя даргоҳи ӯй, туро зебад андар ҷаҳон ҷоҳи ӯй. Гар ин гуфтаи ман ту орӣ ба ҷой, ҷаҳонро ту бошӣ яке кат худой. Чу Заҳҳок бишнид андеша кард, зи хуни падар шуд дилаш пур зи дард. Ба Иблис гуфт ин сазовор нест, дигар гӯй кин аз дари кор нест. Бадӯ гуфт агар бигзарӣ зин сухан, битобӣ зи савганду паймони ман. Бимонад ба гарданд савганду банд, шави хору монанд падарт арҷманд. Сари марди тозӣ ба дом оварид, чунон шуд ки фармони ӯ баргузид. Бипурсид ки ин чора бо ман бигӯй, натобам зи рӯфи ту ман ҳеҷ рӯй. Бадӯ гуфт ман чора созам туро, ба хуршед сар барафрозам туро. Ту дар кор хомӯш мебошу бас, набояд маро ёрӣ аз ҳеҷ кас. Чунон чун бибоям бисозам тамом, чу теғи сухан бармакаш аз ниём. Марон подшоҳро дар андар сарой, яке бӯстон буд бас дилкушой. Гаронмоя шабгир бархостӣ, зи баҳри парастиш биёростӣ. Сару тан бишустӣ нуҳуфта ба боғ, Парастанда бо ӯ набурдӣ чароғ. Бар он рой вожуна деви нажанд, яке жарф чоҳе бараҳ бар биканд. Пас иблиси вожуна ин жарф чоҳ ба хошок пӯшид ва бистурд роҳ. Шаб омад сӯи боғ бинҳод рӯй, сари тозиён меҳтари номҷӯй. Чу омад ба наздики он жарф чоҳ, якояк нигун шуд сари бахти шоҳ. Ба чоҳ андар афтод ва бишкаст паст, шуд он нек дил марди яздонпараст. Ба ҳар неку бад шоҳи озод мард, ба фарзанд бар нозада боди сард. Ҳаме парваридаш ба нозу баранҷ, баду буд шоду баду дод ганҷ. Чунон бадкунӣ шӯх фарзанди ӯй, наҷуст аз раҳи шарм пайванди ӯй. Ба хуни падар гашт ҳамдостон, зи доно шунидастам ин достон. Ки фарзанди бад гар бувад наррашер, ба хуни падар ҳам набошад далер. Магар дар ниҳонаш сухан дигар аст, пажӯҳандаро роз бо модар аст. Фурӯмоя Заҳҳоки бедодгар, бадин чора бигрифт гоҳи падар. Ба сар барниҳод афсари тозиён, бар эшон бубахшид суду зиён. Чу иблис пайваста дид он сухун, яке банди дигар навафканд бун. Баду гуфт: гар сӯи ман тофтӣ, зи гетӣ ҳама коми дил ёфтӣ. Агар ҳамчунин нест паймон кунӣ, напечӣ зи гуфтору фармон кунӣ. Ҷаҳон сар ба сар подшоҳӣ турост, даду мардуму мурғу моҳӣ турост. Чу ин карда шуд, сози дигар гирифт, яке чора кард аз шигифтон шигифт.